барои дар амал татбиқ намудани нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон кормандони соҳаи маориф дар фаъолияти ҳаррӯзаи хеш бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ масъулиятшиносӣ зоҳир менамоянд. Дар паёми солонаи худ ба Маҷлиси олӣ президенти мамлакат дар қатори дигар соҳаҳо маорифро ҳамчун соҳаи калидӣ арзёбӣ карда, таъкид намуданд, ки ҷиҳати рушди он тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ гардида ҳамасола бо ин мақсад маоши вазифавии омӯзгорон ба маротиб баланд бардошта мешавад. аз 1 июли соли 2022 музди меҳнати кормандони соҳаи иҷтимоӣ аз ҷумла маориф 20% зиёд гардид, ки ин ғамхории пешвои муаззами миллат мо кормандони соҳаро водор менамояд, ки барои баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбияи насли имрӯзу оянда сайъу талоши бештар намоем. бунёду ба истифода додани биноҳои нави муассисаҳои таълимӣ ва дар ин замина фароҳам сохтани шароити арзандаи таҳсил ҷиҳати донишандӯзии хонандагон имконияти бештаре ба вуҷуд омадааст. зимни ироаи паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид гардид, ки дар 30 соли истиқлолияти давлатӣ 3240 муассисаи нави таълимӣ барои 1,400,000 нафар хонанда сохта ба истифода дода шуд. амалӣ намудани ин тадбир қабл аз ҳама ба ҳалли тадриҷии мушкилоти норасоии ҷойнишин дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мусоидат намуда, ҷиҳати ба талаботи замони муосир мутобиқ гардондани раванди таълиму тарбия замина фароҳам меорад. тавре ки дар паёми пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ таъкид гардид, бунёди миллат аз маориф оғоз меёбад ва мутобиқ ба талаботи замон имрӯз дар баъзе аз муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе низоми электронӣ, яъне журнали электронӣ баромонда шудааст, ки волидайни хонандагон мунтазам аз баҳои гирифтаи хонанда бохабар мешаванд. дар иртибот ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ сохтани шароити таҳсил, замони соҳибистиқлолӣ дар кишвар 173 муассисаи таълимии типи нав, литсей, гимназия, мактаби президентӣ, мактаби байналмилалӣ ва муассисаҳои таълимӣ барои хонандагони болоёқат, инчунин 196 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва умумии хусусӣ бунёд гардида ба истифода дода шудааст.